Най бача чояй Муминобод, деҳаи Муминобод. Қамчина бигӣ, Муҳаммад, қамчин дамон. О, Муҳаммад Шафиқ. Ҳалол, фарқо. Човандоз деҳаи Муминобод бо аспи акай Муҳаммад Шариф, асп бо лақаби Зоро. Пеши ки бира солим табгӣ. Маҳма Азим. О, телфаки андат. Пештара маънаи поён бурдагӣ эшони Ҷаҳонгир сари сафед хок бо аспи ҳоҷи аввал пеши Ҷаҳонгир бо аспи Ҳоҷи Акбар деҳаи Муминобод, асп бо лақаби Biz дар дасти бобо чӯвандоз деҳаи Заркамар. Бобоҷон, як ҳунар нишон те, бобо. Biz дар дасти бобо чӯвандоз деҳаи Заркамар. Қувваозмоии Рамзатулло бо бобоҷон. Biz дар дасти бобо чӯвандоз. Мара болоя мекунӣ, як тақолин дора. Biz дар дасти бобо чӯвандози деҳаи Заркамар. Ҳадия ҳай анум хе Ҳадиятулло. Харид Ҳадиятулло. Якдигар та нигоҳ кардам хе. Наши поён ай мекунӣ, сувор. Пеши байрақи поён мебарӣ, солим та мегирӣ. Марай поён ай мекунӣ, сувор. Поён ай мекунӣ. Рост худат поёна нигоҳ кун, зак, бо нае даъво кунӣ. Biz дар дасти Қурбоналӣ чояндоз, сувор, бехабар намон. Biz дар дасти ҳадия. Ноҳияи Файзобод, ҳушёр ша. Поён бурдагӣ аспи шаҳри Роғун, аспи Ҳоҷи Ҳайбло, асп бо лақаби Туруғи девона. Сарабек човандоз, хуш омадӣ. Деҳаи Пору. Пеш аз biz дар дасти Қурбоналӣ човандоз. Баъди Қурбоналӣ касе боша, гардонда. Ғайри Қурбоналӣ касе боша, гардонда. Ғайри Қурбоналӣ кас. Анам хе мардуми Файзобод ёд бигире. Анам хел биз бикашем бе ҷанг. Биз чор та почук дора. Оз яка Қурбоналӣ. Мара поён ай мекунӣ, сувор. Ҳарту. Марай боло гузарондагӣ Қурбоналӣ човандоз шаҳри Душанбе бо аспи ноҳияи Ховалинг, аспи Назарзода Муҳаммад, аспи Ҳоҷи Фозил, асп бо лақаби Барқи Роғун. Хуш омадӣ, меҳмон, хуш омадӣ. Қурбоналӣ човандоз, хуш омадӣ. Даги Қиём човандоз деҳаи Заркамар бо аспи падараш, аспи Ҳоҷи Шароб, асп бо лақаби Снайпер хай мешавад ё. Элок, асп бо лақаби Кобра. Кобра деҳаи Элок. Ана херанги маъруфулло ҳай мекунӣ. То қакада бе ҷанги ҷанҷол. Биё, маъруфулло. Баъди ҳам яка. Марай боло гузарондагӣ маъруфулло човандоз деҳаи Элок бо аспи падараш, аспи Эшони Сайҷо, асп бо лақаби Кобра. Хуш омадӣ, маъруфулло. Пештара марай боло гузарондагӣ Қурбоналӣ човандоз шаҳри Душанбе, аспи ноҳияи Марай боло гузарондагӣ маъруфулло човандоз бо аспи падараш, асп бо лақаби Кобра. Хуш омадӣ, маъруфулло. Марай поён ай мекунӣ. Бесте, сувор айгҷай. О, анам хе саробора браки бисёр опасный аст. Бирам хе рост худо дабра. Ана буз дар дасти бобои эшон. Буз дар дасти Асо човандози ноҳияи 5. Буз дар дасти Асо човандози ноҳияи 5. Чура бардор бача. Чура як буз дар дасти Асо човандози ноҳияи 5. Ғайри Асо кас мекана гардонда. Пештара марай поён бурдагӣ. Афзалшо човандоз деҳаи Муминобод аспи Ҳоҷи Сидиқ. Хуш омадӣ Афзалшо. Ғайри Асо касе боша гардонда. Ғайри Асо касе мек. Ятме човандоз. Ҳадя. Исо ҳадя. Байрақа нигоҳ када биё ҳадя. Байрақа нигоҳ када биё ҳадя. Тоте. Гардонда. 20 метрера нигоҳ ки сувор. Гардонда Ҳадиятулло. Қадрдин боша. Илҳом човандоз деҳаи Муминобод. Аҳо, Илҳом гардонда. Илҳом гардонда. Як та қолин дора бехабар набуд. Бес. Калон мешавад. Калон мешавад. Мара ҳам боло ай мекунӣ? Як та қолин дора. Поён ай мекунӣ сувор. Ака Қурбоналӣ поён. Ҳоҷи Қурбоналӣ поён. Поён. Поён барам. Поён ай мекунӣ 50 сомон пул дора сувор. Поён ай ке бачаам боз 15 кило ай охирам ҷила бе аста гирифта наметонӣ. Ай бача қувваи даст хати фақат. Не. Не, не. Қолин якта чори гӯсфанд. Боз дар дасти Амир човандози деҳаи Қалаи Нав. Боз дар дасти Амир човандоз. Амир марай боло ай мекунӣ якта чори гӯсфанд, якта қолин дора. Пештара марай поён бурдагӣ эшони Ҷаҳонгир човандоз сари сафедхок бо аспи акаи Шоҳин деҳаи Муминобод. Марай боло ай мекунӣ якта қолин, якта гӯсфанд дора. Бехабар намон сувор. Боз дар дасти Қурбоналӣ човандози шаҳри Душанбе. Чӣ бошад хоҳӣ? Поён, поён. Ғайри Қурбоналӣ касе боша гардонда. Боз дар дасти Қурбоналӣ човандоз. Бача боз бе чилбирай фаромӯш накунӣ бо. Боз дар дасти Қурбоналӣ човандоз. Боз дар дасти Қурбоналӣ човандоз. Ҳоҷи Қурбоналӣ биз бе чилбирай. Бе чилбирай буз сувор бехабар намон. Биз бе чилбирай. Боз дар дасти Қурбоналӣ чавандоз ҳолия. Бобоҷона, бобоҷон. Боз дар дасти Қурбоналӣ чавандоз, шаҳри Душанбе. Каромат, каромати Дулон. Оҳ, Дулон, Дулон. Плазмаи Дулон қати Қурбоналӣ чавандоз. Боз ҳолиам дар оҳ, Қурбоналӣ. Боло. Мара боло мекунӣ. Сувор. Боз дар дасти Черна. Оҳ, Черна. Боз дар дасти Черна. Сувор. Оҳ, оҳ, Завқибек. Боз оҳ, Генка. Қувозмаи Генка. Қувозмаи Генка чавандоз. Назриддин чавандоз. Ана мебинем. Нашуд. Генка, бобоҷон. Боз дар дасти Назриддин чавандоз. Ғайри Назриддин касе боша гардонда. Ҳалол Назриддин. Мара поён ай мекунӣ сувор. 50 сомон пул дора. Ози мара боло гузарондагӣ Назриддин чавандоз ҷамоати Сағирдашт аспи ноҳияи Фархор, ноҳияи Ховалӣ аспи ҷамоати Шугно аспи Назарзода Муҳаммад. Асп бо лақаби Барселона. Хуш омадӣ Назриддин. Поён ай мекунӣ. Сари сафед хоб. Гӯспон шамте. Боз дар дасти Иззатулло чавандоз. Оҳ! Иззатулло. Поён ай мекунӣ сувор. Мара поён ай мекунӣ. Чор. Ҳавори поён ҳаракат мекунӣ. Шомади Қурбоналӣ паҳлавон мекунем. Нашуд. Нашуд, гардонда мегзаронӣ. Аз номи Кароматлло Розиқов 1000 сомонӣ пул. Ҷамъ 2000 сомонӣ пул. Боз дар дасти Назриддин паҳлавон. Тоха карда партия бизашицо. Ҳалол. Ҳалол. Ҳавори поён даҳай мекунӣ. Мана ҳозир Шамсулло паҳлавон 1000 сомонӣ пул, аз номи Кароматлло Розиқов 1000 сомонӣ пул. Ҷамъ 2000 сомон пул буд. Ноҳияи Дарвоз. Назриддин паҳлавон бо аспи ноҳияи Файзобод, аспи раиси федератсия, аспи Ҳоҷи Холмурод Розиқов, асп бо номи Баҳри Кабуд ҳалол кард. Я ҳаракат кун. Ҳадия тоқа кунад бизиш ҳисоб. Ҳадиятулло тоқа кунад бизиш ҳисоб, дигаро гардонда мегзаронад. Ғайри ҳадия дигарош гардонда мегзаронад. Нашуд. Гардонда мегзаронад. Ба чор якта кавгигиро 50 сомонӣ. Рӯз кайм бошам мерӯям. Ҳалол! Ҳавори поён ай мекунӣ. Мана ҳозир мараи боло якта қолин, якта кавгигиро 50 сомонӣ пул буд. Генка паҳлавон ноҳияи Файзобод деҳаи Элоко бо аспи эй ҳушта истим ки бо аспи акай Нозиршоҳ асп бо номи Мужда ҳалол кард. Қантада ҳаракат ки човандоз. Бес, бес, боз бекор, боз бекор, бекор. Қолин 50 сомони пул. Ана ҳалол, ана ҳалол. Ҳаракат ка, ҳавори поён, ҳавори поён ҳаракат мекунӣ. Қафотар та қолини 6 ба 4 50 сомони пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Муҳаммад Назир паҳлавон бо аспи худаш асп бо номи Ташкент ҳалол кард. Қантазан Муҳаммад Назиф пул дар дод. Ҳаракат кун. Нашуд. Боло бекор, боло бекор, боло бекор. Ҳавори поён дай мекунӣ. Марай боло бекор. Марай якта пули гов аз номи Диловар паҳлавон 100 сомонӣ. О, Назриддин паҳлавон тоха карда, тоха карда мепартой. Ана ҳамун Назриддин бизаш ҳисоб, бизаш ҳисоб. Дар ки ҷой партоя ҳисоб. Ҳавори поён да мепарт. Ҳаракат мекунем. Расчёта, расчёта. Ала, ала қантазан Қадирдин. Ҳавори поён намекунӣ. Пула биёре накунҷо. Ҳавори поён намекунӣ. Мана мараи боло якта қолини кори калон буд. Қадирдин паҳлавон бо аспи падараш, бо аспи акаи Дурахшон, бо аспи падараш, бо аспи акаи Додло асп бо номи Дурахшон ҳалол кард. Қантазан Қадирдин паҳлавон. Табрик, акаи Додло. Қантола зане ба ана ҳами фарзанд, ба ана ҳами ҳаракат мекунем. Мараи боло якта қолин, якта кавги гиро. Асо тоқа кун, бизад ҳисоб. Асо паҳлавон тоқа куна, бизиш ҳисоб. Зарби асо гардонда мегзаронӣ. Ҳавори поён даҳа мекунӣ. Ҳавори поён, ҳавори поён. Завқибек боло ҳаракат мекунем, човандоз. Ҳаракат мекунем мараи боло. Я ҳаракати дига. Якта кавги гиро, як қоли. Ала ҳалол, ала ҳалол. Ҳавори поён намекунӣ, солинта мегирӣ. Мана мараи боло якта қолини 6 ба 4 якта кавги гиро буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой, Резвон паҳлавон бо аспи падараш асп бо номи Кенгуру ҳалол кард. Қантазан Резвон паҳлавони деҳаи Сарой. Гардонда Қадирдин мара боло бекор. Латиф 200 сомонӣ пул дорад. Гардонда мегзаронем. Хуб, ҳаракат мекунем мараи боло. Мараи боло. Ҳаракат мекунем мараи боло. Пули якта барзагов 200 сомонӣ пул. Ёрдамаш кунем, бигзара меҳмонай.